дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, хӯриши боимҷон кардистам. Бениҳояти хӯриши болаззатай. Ҳамин сезони боимҷон шуд. Фақат ман ҳамин тайёр мекунам. Боимҷона пӯст карда реза мекунам. Бо пӯстуш камтар хӯрданаш қийтарай. Бепӯст бо хушрӯ удобни мешава. Духтаро картошкаам ҳамроҳ мекунам. Картошкаро бо ҳамин шакл бирён мекунам. Боимҷонам ҳамин шакл қатӣ ҳамаш ҳамин як шакл қатӣ шакли дароза қатӣ бирён карда мегирам. Баъд бодиринг, помидор, гашнич, укроп, чеснок майда карда дар нӯшта ҳамроҳ мекунем. Намак мекунем. Баъд дар алоби гарм бирён мекунем. Агар ки хоҳед метавонед духтаро шумо майда реза кунед. Бо ҳамин шакли ки ман реза кардам, шумо метавонед ҳамира бориктар, майдатар кунед. Пеш ман бисёр ба бориктар мекардам. Ҳамин хӯриша хостам ки камтар калонтар кунам. Пеш бисёр майдаи бад мекардам. Ҳам калонтар, ҳам тез мешавед, ҳам вақте ки бирён мешава, майда мешава боимҷоно. Хай бо ҳар кас таби дили худаш қатӣ кунад. Дар як ҷо ман хӯрдум, ҳамин калонтар реза кардагӣ буд, хушрӯтар, удобнитар, ҳамаи чизош хушрӯ дар нӯшта меиста майда бошад, мекоби камтар намудуш дигар мешава. Инам хай духтаро намак мекунем, мекобем. Хай агар ки картошка ва боимҷон сернамак боша, камтар намак ҳамроҳ кунед. Помидорам бо ҳамин шакл майда кардам. бениҳоят болаззат мешавад. Хӯриши тез тайёр дар ҳамин фасли тобистон. Ягон хӯрокҳои равғанӣ намефорад духтаро. Ҳозир ҳамин вақти боимҷонай. Чанд қа чиз боша ба боимҷон тайёр мекунем иншоалло. Тайёр мекунам, баҳри шумо рецепторам мепартом. Шуморам тайёр кунед. Анам хел тайёр шуд. хӯриши болаззат. раҳмат духтаро барои дастгирӣ, барои суханҳои бениҳоят хуб дар наворҳои пешина. Комментариётона ҳамаша хондам. Баъзеҳода менависанд ки комментария мода ҷавоб наметӣ. Ман ҳамада ҷавоб метиҳам духтаро. Ва ягон комментария меша ки ютуб худаш маҳкам мекуна. Шумо да нишон метиҳа, ма да нишон наметиҳа. Ма ҳам хали савол шуд, ҳамаро кофтам, неста ёхмада. Мега ҳолиам ҷавоб надода. Нигоҳ мекунам, мада нест. Ва ютуб ай ҳамин соле ки ман канал гушодам ҳамхали буд мекард. Баъзе комментария духтаро ҳамхали мекуна. Подписчиком чизе нависиянд, ма ки кофтам наёфтам. Ма ҳатман ҷавоб метиҳам чизе ки нависен. духтаро мехоҳем ки маоши ҳармоҳа дошта бошед. муҳтоҷи ягон кас набошед. ҳозир замонае шуда ки ба интернет дар хона нишаста пул кор мекунед. ина мо ҳамаи занҳо кардистем. мешава кори бениҳоят хубай. ина сертификати ҳалол дора ширкати Атоми духтаро. кори хубай, расход надора, хариду фурӯш надора. забон, ягон забон донистан лозим нест. бо ҳамин забони тоҷикӣ худмон танҳо бо як интернет тариқи ватсап кора пеш мебарем. тамоми доруҳое ки дора дар ширкат, доруҳош номери як дар ҷаҳон, косметикаҳош ҳамаш сифати олӣ дай духтаро. шумо кор мекунед. аввал омӯзен кора. ин номерои рӯи экран да нависен. ҳамин духтарако ҳамаш группаи мада кор мекунанд. аввал нависен, бо омӯзен кора пеш барен. духтарои фаъолан, группаи дружния, якдигаришда ёрдам метиҳад. бениҳоят инсонҳои хуб кор мекунанд. як структура месозен духтаро. ҳар моҳа $1000 маош мегирен. кӯшиш кардем боз зиёд мешавад. аз ҳамаи кор духтаро аз худтон вобастагӣ дора. агар ки хоҳен ку иншоалло пеш мебарен. группаи ватсапшона мемонам. силкаша сраза медароен аз группа. чӣ саволи дорем пурсен духтаро. изон накашен, пурсен, ҳамаша мефаҳмона. кора шурӯъ кунен. аз ҳозир шурӯъ карден. маошо ҷамъ мешавад. як бора мегирен. номерида муроҷиат кунен духтаро. як бор харид мекунен, танҳо 200 сомонда. тамом духтаро, кора пеш мебарен. дар 6 моҳ як бор харид мекунен. ойликои баланда сазовор мешавен. номерои рӯи экрана муроҷиат кунен. духтаро иҷода мо ҳавлӣ омадем. боз нон пазӣ, нон пухтем. ҳам оши аловӣ кардем, ҳам шакароб бо фатир пухтем. ҳам хеле фатирҳои бамазза ош кардем. ҳама каса хайҷа бисёрӣ будем духтаро.
ҳам шакароб кардем то шаба ҳамиҷа будем. Баъд хона рафтем. Ина нонора бининеш фатирай камтар орди гандумӣ ҳамроҳ кардем фатирда ҳам ба маза мешава. хайчхела дар ҳавлӣ вақти помидор вақти зелен помидор аку ҳавлӣ дар ҳоли набуромадай сезони помидор ҳаст ко помидорҳои хеле тобистон худаш дар офтоб истодагӣ сочнияй ҳамин вақта шакароб беҳад хуб мегзара. худованд насиби ҳамаи шумо куна ғарибо биёен дар Тоҷикистон анами хел шакароб карда бишнен ҳама каса. ба духтаро иҷада рафтестем пагашай саҳар қати тарафи Ҳиссор рафтестем алмосӣ деҳаи алмосӣ хирманак ҷои оби шӯракай барои саломатӣ беҳад фоида дора. ҳами артроз инами ревматизм ҳами касалое ки подардам хали беҳад хубай обу шӯракай фоида дора. хирманак ма иҷаш якум бор омадистам бисёр инаи ромид мерафтем зайрон мерафтем ромида баъд ваҳда дабуд уҷа мерафтем оби шӯрак якум бор иҷа омадистем ҳамроҳи хуштоманам шавҳарам рафтестем мазаш набуд хуштоманма пош дар мекардак ҳами обдако як личени кунем чӣ хел мешава оба таъриф кардан хирманака хайнам хело рафтестем гуфтум бай раҳора нишон дем вақте ки туй рафта будем Ҳисор раҳора нишон додум бисёри подписчиком ай ҳамиси будиян ба хотири ҳами подписчиком бо ҳами раҳа навор кардам хайчхела ҳар як кас ки ҷое ки калон шуда ҷое ки истиқомат мекард ёд мекуна набоша дурида боша ман худам ҳами хелем шахсан баъд иҷара таъриф кардан барои подписчиком мегӯм ки ҳами фарзандотон ки кадомиш ки майда пешобша қапидан наметона ҳами об барои ҳами кӯдакорам фоида доштаем ҳам алоҳида ванна дора ҳам обши дора обши бисёрӣ медуранд алоҳида ваннаша гирем фарзандотона кадомиш ки ҳам хеле майдача пешобша қапида наметона бениҳоят хуб будай фоида доштай хуна гирифтагида иҷада омадем қариби ҳами даруни деҳаи алмосӣ дар омадем кофтестем пурсида ёфтем ҷоша хай бинен ҳами тарафи деҳа чӣ хел хушрӯай ҳама сабз ҳавош тозаи хушрӯ гарчанде ки Тоҷикистонам хел гармай ҳавои тобистона ҳами заборҳои зарда гузаштем баъди ҳами будай хай кофта ёфтем дар охир ҷои хушрӯ комментарияда нависен духтаро ки да ҳами оби шӯрак фоида кардагиай оби ҳами хирманак ку бо ҷои нағз боша ягон тамхали нависен комментарияда бо фаҳмидан хубай ки чанд кас дигарам мефаҳма мерава морам бифаҳмем бо уҷарам бурем барои личения бо ҳар як ҳами гармоваҳое ки барои саломатиай фоидаи худша дора. тамошобинони азиз инам пеши хирманакда обай ка оби хушрӯ нами каналча рафтестай инҷа гармова омадем гармоваи хирманак тарафи Ҳисор алмосӣ най оби ҳар хушрӯ оби шӯрак буда якум бор иҷо омадаем бисёр вақт ваҳдат ромид мерафтем чанд сол пеш буд хела сол пеш буд нарафтем қати хуштоманам омадем шавҳарам овардак оби хушрӯ некин иҷа гармова дуромадем ак мерем хона сай дарахтода сояҳа ошхонаи анситу омадем абед кунем ман ҳами картошка қати котлет гирифтам зайнабда запеканка гирифтем фаршированный запеканка худаш вибр кард хай уҷада ҳар кас худаш вибр мекунад чизе ки мехоҳад мегира маъқул шуд ша бамаза будай гуфт дарунашда бо салёни вайб доштай бодиринг доштай инам духтаро саломат бошен ки бо мо буден то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен.